ассалому алайкум ба кулли мардуме ки видеои моро тамошо мекунанд. дар имрӯза навори мо бародаро якта аспи фурӯшӣ шаҳри Роғун ҷамоати обигарди ҳайкалтоҳо бародаро асп мега 3 солай озах кафондагӣ нест ҳамисол буни хубуш кардагӣ мега дабзои гаштако баромад кардеста ёдуш додестам нақша боша 30 000 мега бо муомилаи хуб мекунем мега конкретни харидор боша арзонш мекунем боқӣ сарбаланди хонаобод бошӣ.